هر سال روز 25 می در پایتخت کشورمان و دیگر منطقه‌های جمهوری بخشیده به روز جهانی فوتبال چارابینی‌های گوناگونی ورزشی برگزار می‌گردد. این زمان ما در یکی از نقطه‌های فروشی سوزشواری گازپروم نفت تاجیکستان قرار داریم. بیایید همراه با فضای فوتبال که شرکت فراهم آورده است می‌پیوندیم. таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар ширкати Газпром нефт-Тоҷикистон ба як анъанаи нек табдил ёфтааст. Ширкат ташаббусҳои Раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро дастгирӣ намуда бо мақсади тарғиби футбол байни кӯдакону наврасон ва дигар қишрҳои аҳолӣ фестивал ва чорабиниҳои гуногуни варзиширо доир менамоянд. барои кормандони ширкати Газпром нефт-Тоҷикистон футбол ин яке аз дӯстдоштатарин намуди варзиш мебошад. бисёре аз ҳамкорони мо мухлисони воқеии футбол буда дар мусобиқаҳо ва чорабиниҳои варзишӣ фаъолона иштирок менамоянд. имрӯзҳо мо бо қаноатмандӣ мебинем ки футбол дар саросари ҷумҳурӣ махсусан дар шаҳри Душанбе бо суръат рушд карда истодааст ва дар ин самт саҳми роҳбарияти шаҳри Душанбе бениҳоят назаррас аст. инчунин боиси ифтихори мост ки роҳбари ширкати мо мирзои Фарҳод Султонбекович ҳамзамон раиси Федератсияи футболи шаҳри Душанбе мебошанд ва дар ин самт дар рушди ин соҳа саҳми арзишманд доранд. мо боварии комил дорем ки футбол қудрати муттаҳид сохтани ҷомеаро дорад ва ширкати Газпромнефт Тоҷикистон минбаъд низ ин самтро дастгирӣ хоҳад кард. рӯзи ҷаҳонии футбол барои ҳар яке шумоён ҳамватанони гиромиқадр муборак бошад. қобили зикр аст ки ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид маҳз бо пешниҳоди раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро дар бораи таҷлил намудани 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол қатънома қабул намуда буд. футбол дар тамоми ҷаҳон на танҳо чун як намуди шавқовари варзиш, балки ҳамчун забони универсалие эътироф шудааст ки миллиардҳо одамонро муттаҳид намуда ба сулҳ, муколама, табодули фарҳангӣ мусоидат мекунад ва тарзи ҳаёти солимро тарғиб мекунад.